Itim.tj. Ғарибӣ рафтана ман намехостам, не ки ҳаёт маҷбурроӣ мекард. Ғарибӣ рафтани мара модар намехост, падар намехост, не ки дарманд бемору бесум будам. Ғарибӣ рафтани мара ҳеҷ ка намехост, ба ҷуз и тақдири пасти ман. Ғарибӣ рафтани мара очам намехост, не ки вақти рафтанда ба чашми тар дуом дод роҳи сафед. Ғарибӣ рафтани мара падар намехост, не ки вақти рафтанда натонист бига: «Бачам, нара бес». Маҷбуршон карда буд ҳаёт, маҷбуршон карда буд қарз, ки бача эркашона ғарибӣ роҳӣ кардам ба даст. Бача, номус ки падару модар муҳтоҷай, хам наки саршон пеши ҳамсоя хеши таборда гапи наметонам бефарашидам. Қафомон кор западло неста, кор ки хоҳаракит қафомон ай дарс надора либос. Даромади падар халосуми квартира, орду, руған, зинда бадан асос. Самиқа чизай дасташ мияка дастай мӯй сафеду шабоз. Фаромӯш наки маззаи шири сафеде, ки дода буд модаре, ки имрӯз муҳтоҷи ту ай. Хоҳар дар фикри либос, дар дасти ту букети гулай. Барои хирсандӣ, ки ба кадом пул гул харидӣ, наход хандаи арӯс боло бошай гирьяи хоҳар да очае, ки ноилоҷ роид карда, ҷигараш сӯхтак. Чашми хираю дар зикртай ҳамсоя да сӯзан намондаш давона. Барои ҳамин ноилоҷ ба тира ғарибӣ роӣ кард, барои ба сум муҳтоҷ бишон. Даётай ҳаму оча, даётай шаб бедориш, даётай шарманда шидан дар вақти хостагориш, надоданаш келин. Барои ту зан мекофт, барои дукулчаи хостгорира вира мусу мекофт. Ту беномус хона да хоб, ӯ дари ҳамсоя задай, пишти ту да бади ҳамсояҳора музад. Э бача, номус дорӣ ё не? Инсон ҳастӣ ё не? Мусафедат ба як пенсия чанд хахиронашон ту қатию сука романтический ужин ресторанда да ёд наёмад очай шӯрбо да нуни қоқ реза кун, ки пояфкори гурдаи дарман дора бечора, ӯ да табоба дар корай то кай балата печонашон. Ту хато мекунӣ, кайфу арӯста қафомон, ту дар шаҳри бегонаи камтарак сумта қафомон. Барори кори ту ай дуои ӯ мусафеде, ту чӣ одами пастиву ӯ боай ту ба умеде хаки дорад дига ғайри ту. Духтари синфи чор умедию ташналаб ту е бача, мисли чо сумроӣ накардию ябора аллахон шид, ки бачам гуштаву бекора гуфта саргардон шиди. На 6 моҳ шидай, ту фақат далома созу моча оборчи сай мактаби хоҳар дами созашон. Ту кайф ки майли сума ту худат ёфтагии падаркаки арӯседа чанд соло хостагии, не ки фаромӯш наку чата шаб гӯш нахо мекна, ки саҳар хоҳарат пешай дарсравӣ хӯрда рава. Ту кор ки маиб карда хиттасонта падарка харто маиб шавид қатитай то ҳаму чин буки фахр маиб шиди миёй бо ҳаму модар мекна табоба. Фикри шарманда шавӣ барои ту намекна тамоман.